Инҷо соҳибкорҳои мо ва мардуме, ки дар ин ҷо зиндагӣ мекунанд, ба дастгирии якдигар сар карданд, дастгирӣ карда истоданд. Мардуме, ки муҳтоҷи пулу хӯрокворӣ ҳастанд, ба онҳо ёрдам карда истоданд ва бетараф наистоданд. Ва албатта, кӯшиш кардан кор, ки ба воҳима афтодан даркор нест. Ин касалӣ гум мешавад ба наздикҳо ва зиндагӣ ба мароми пештараш мегардад. Ва илтимоси ман аз мардуми тоҷик, хоҳ дар Тоҷикистон бошанд ва хоҳ дар берун бошанд, ҳамин ки имрӯзҳо мо бояд ки ба ҳамдигар ёрӣ диҳем, ҳамдигарро дастгирӣ кунем, на ин ки ҳамдигарро танқид кунем, ба тарафи ҳамдигар санг партем. Мо бояд ки бетараф набошем, мо бояд ғамшерик бошем, мо бояд ки ба дармондагон дастгирӣ намоем ва ин вазифаи мӯъминии ҳар яки мо аст. Ҳатто бузургтарин, қудратмандтарин давлатҳои дунё ба ин вируси эпидемиологӣ даст ба гиребон аст. Ба ҳамагон маълум аст, ки аллакай таҷриба нишон дода истодааст, ки аллакай бисёр давлатҳои дунё аз ин вазъи карантинӣ ба вазъи зиндагии осоиштаи худ қадам монда истодааст. Мо боварии комил гуфта метавонем, ки ин эпидемия, яъне вирус, аз сари мардуми ҷаҳон ва аз ҷумла аз сари мардуми Тоҷикистони мо дур мешаваду боз мардум ба ҳаёти осоиштаи худ қадам мемонад. Набояд дар ин вазъият дилшикаста шидан дар кор, набояд аз ин вазъият тарсидан дар кор, набояд дар вазъият парешон шидан дар кор, барое ки мо аз ин рӯзҳои сахтро мардуми азиз тоҷик гузарондагӣ буданд, боз барои зиндагии осоиштаи худ қадам мемонад. Мо аз рӯзи аввал дар вилояти Иванов дар вазъи карантин тамоми мардуми тоҷик ва раёсати созмони мо бо мардум будану бо қадри имконият ва шароит бо мардум дасти кӯмак дароз кардем. Ва он табибоне, ки дар ин рӯзҳои сахтӣ бо мардум ҳастанду дар бари мардум ҳастанд, сари таъзим фурӯ меорем. Боз ногуфта намонад, ки он саховатмандтарин мардум, он мардуме, ки дар ин рӯзҳои сахт бо мардум будану дар даст бо мардум дасти кӯмак дароз кардан, аҳсану офарин. Ин аст нанг аст, ин аст номус аст, ин аст ватандорӣ, ин аст миллати тоҷик будан. Дар ин вазъият чӣ хеле мардуми тоҷик бо ҳам боз ҳам сарҷаму боз ҳам муттаҳид аст. Мо ба он ҷавонон, ба он мардуми шарафманди Тоҷикистон, ки дар ин вазъияти кунун омада ба мардуми Тоҷикистони худ, бо ҳамватанони худ дасти кӯмак дароз кардану бо бари якдигар будан, сари таъзим фурӯ меоварем. Ин аст нангу номуси тоҷикӣ, ин аст нангу номуси миллатӣ, ин аст ватандорист. Бояд мо, мардуми тоҷик, мардуми шарафманди тоҷик, ҳеҷ чиз бояд натарсем. Бояд мо ба якдигар дасти кӯмак дароз кунему дар ин рӯзҳои парешониву дармондагӣ ба дасти якдигарро гирему аз ин вазъият мебароем. Дар ҷое ки зиндагӣ ва фаъолият накунем, шаҳрванди кадом давлатеам ки набошем, мо билохират ба ватани худ меравем. Яке аз миллатҳои бананг, баномуси дар рӯи дунё миллати тоҷик, ки мо чандин саргзашт дорем. Дар вилояти Иркутск яке аз ҷамъиятҳои калонтарин, ҷамъияти Иттифоқи тоҷикистониёни давлати мо, Тоҷикистони бузурги мо аст, барое ки ба таи 40 000 шаҳрванди тоҷикони мо дар вилояти Иркутск зиндагӣ ва фаъолият мекунанд, ки бениҳоят раҳматдории худро мерасонем ба он соҳибкоро, ба он бародарое, ки ёрдам карданд. Имрӯз дар доираи номус ёрдами худро расонед. Мардуми шарифи Тоҷикистон бояд роҳ афтода нашавад ва боварӣ комил дошта бошанд, ки ин вабо низ пушти сар мешавад. Акнун ҳарфе мезанем оиди масъалаҳои имрӯзаи рӯз. Ва чӣ хеле ки медонем, имрӯзҳо дар шабакаҳои интернетӣ нафарҳои бадхоҳ ва бадхоҳони миллат бо рафторҳои фитнаангези худ оромию осудагии мардумро халалдор намуда, мақсадҳои ночизи ғаразноки худро Аз фурсати муносиб истифода бурда, дар расонаҳо хабарҳои бардурӯғро бар зидди давлат пахш мекунанд. Ва мо бояд фаромӯш накунем, ки баъди барҳам хӯрдани Иттиҳоди Шӯравӣ душманони дохила ва берунаи мо мехостанд, ки давлати моро несту нобуд ва миллати бузурги тоҷикро парешон созанд. Ва чӣ хеле ки медонем, онҳо ба мақсадашон нарасиданд ва тирашон хок хӯрд. Хират ва бузургии миллати тоҷик буд, ки имрӯз давлати мо пешравӣ дорад. Озодагии зоҳиру ботин, талаби ҳақ оред шумо ин ду ба ҷо. Ҳеҷ натарсед, бар ҳаққи табибони ватан аз дилу аз ҷон пайваста намоед дуо. Ҳеҷ натарсед, аз доми бало мо ҳама пирӯз бароем, зеро ки бувад ёр Худо. Ҳеҷ натарсед. Хеле ки Пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳар як баромаду дар ҳар як суханронии худаш мегӯяд, ки мо дар ҷое ки бошем, бояд ба якдигар муттаҳид бошем, дӯст бошем, иттифоқ бошем, дасти якдигарро гирем. Агар қуввати некӣ надорем, ба якдигар бадӣ накунем. Имрӯз ки мо ҷамъияти тоҷиконе, ки дар шаҳри Новокузнецк зиндагӣ ва фаъолият карда истодаем, мо ҳарчанд ки аз ватан дурам бошем, бо дастгирии ҷамъияти тоҷикони шаҳри Новокузнецк, бо соҳибкорон ва мардуми тоҷик, ба мардуми соҳиб, донишҷӯёне, ки дар ин ҷо таҳсил доранд, мардуми камбизоат кӯмаки худро ва одамоне, ки бемор ҳастанд, дастгирӣ карда истодаем и кӯмаки худро расонда истодаем. Он чизе ки аз тарафи ҳукумати Тоҷикистон, аз тарафи табибон пешниҳод мешавад, ҳаминро риоя кардан дар кор аст. Тарсидан дар кор нест, ғайри қоидаҳои ҳамин санитария риоя кардан дар кор аст. Аз ин рӯзҳои сахтӣ ба сари мардуми мо омад, паси сар шуд, гузашт. Дар якҷоягӣ, дар муттаҳидии якдигар, ҳеҷ ки бошем, худ аз ватан дур бошем, худ дар хориҷи ватан бошем, муттаҳид бошем, паси сар мешавад. Мо, роҳбарони ҷамъияти муқимии Федератсияи Россия, аз ҳамаи ҳамватанон дар Тоҷикистон буда хоҳиш мекунем, ки ба тарс дода нашаванд. Албатта, ин рӯзҳо мегузаранд. Мо аз ин рӯзҳои сахтро ҳам гузаронидаем. Чӣ тавре ки аз шабакаҳои иҷтимоӣ, аллакай дар бештари кишварҳо карантинро бардоштаанд. Яъне ин беморӣ вазнин нест, ки мо аз он тарсем. Дар Республикаи Удмуртия мо зиёда 140 хонанда дорем, студентҳои тоҷик. Ҳамватанони худро кӯмаки аз хӯрокаву дигар дигар чизҳо таъмин кардем. Мо, рости гап, дар Республикаи Удмуртия яке аз миллатҳои беҳтарин ва фақат халқи тоҷик дар қадами пеш аст, дар сафи пеш аст. Ҳама вақт таърифи тоҷикҳоя мекунанд. Мо фақат дар хизмати халқи тоҷикҳо, ҳамдигарфаҳмӣ, бародарӣ, акаву додарӣ. Чӣ хел гузашт ҳамин рӯзҳои ҳамин гандатарин дар мо гузашт. Раҳмат бу ба ҳамин роҳбарои давлат, ки манам хел мо мана мерем Тоҷикистон. Ҳар як инсон агар як қадам барои ватан кунад, ҳама ватан гулгулшукуфон мешавад. Ҳамдиёрони азиз, ҳаргиз наҳаросед. Ин албатта касалиест, ки табобатшаванда аст, ва албатта мо боварӣ комил дорем, ки ин ҳама паси сар мешаванд. Пеш аз ҳама шумо бояд бо он талабу дархостҳое, ки табибон пешниҳод мекунанд, риоя кунед. Мо ҳам бо он дархосту талаботҳои табибон риоя кардем, дар хонаҳо нишастем, вале бо якдигар албатта бо воситаи телефонҳо дар тамос будем. Ва дар он рӯзҳое, ки бениҳоят вазнин буд, мо аз ҳамдигар бохабар будем ва хусусан аз донишҷӯён, муҳоҷирон, беморон ва оилаҳое, ки мариз доштанд, онҳо ҳам дар тамос будем ва то қадри имкон ба онҳо низ ёрии худро расондем. Ҳамдиёрони азиз, бояд мо ҳама дастҷамъ бошем, бо ҳам дигар ёрию кӯмаки худро расонем. Аз ҳолу аҳволи ҳамдигар бояд бохабар бошем ва агар мо муттаҳид бошем, ин касалӣ аз байн меравад. Ва боварӣ комил дорем, ки рӯзҳои наздик Офтоб боз сари ҳар як мардуми кулли башар нурпошӣ мекунад ва дар кӯчаҳо, дар мактабҳо, дар хонадонҳо хандаи кӯдакону базму тӯйҳо ороста мегардад. Тамоми бемороне, ки дар Федератсия, чи дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд, оҳиста оҳиста саҳату саломат аз беморхонаҳо баромада истодаанд ва ман шоҳиди садҳо ҳамин хел ҳодисаҳо, ҳамин хел ҳолатҳое ҳастам, ки дар ҳақиқат ҳамдиёрони мо тани саҳат қатъӣ аз беморхонаҳо баромаданд. Ва дар ҳама ҳолатҳо мардуми тоҷик бародаронро чи аз ҷиҳати маводҳои ғизоӣ, чи аз ҷиҳати роҳбарӣ бурдан ба больницаҳо, беморхонаҳо даст ёрӣ дароз кардем ва мардум бо сари баланд аз ин ҳолат, аз ин лаҳзаҳои ҳассос баромада истодем. Тамоми қишрҳои ҷомеа барои сарҷамъӣ, барои аз байн бур бурдан ва аз ба омадани вазъият хизмат кардан мо миннатдории худро мерасонем, махсусан ба тамоми роҳбарияти Ҷумҳурии Тоҷикистон, махсусан ба Вазорати тандурустӣ, ки дар ин лаҳзаҳои вазнин шабу рӯз хизмат карданд. Ва боварӣ дорам, ки аз ин вазъияту аз ин ҳолат мебароем. Ягон бояд мо тиш нашавем, ягон чӣ бояд натарсем. Дар ватани азизи мо ҳам қадами шуми коронавирус омадааст. Мо бояд аз ин вазъият наҳаросида, дар якҷоягӣ ва муттаҳидӣ пешгирии ин ваборо гирем. Ҳамватанони арҷманд, ба маълумотҳои бардурӯғи баъзе аз гурӯҳҳову шахсони алоҳида бовар накарда, дили равони худро мустаҳкам гиред. Ба ҳамаи мо маълум аст, ки 85 фоизи ин бемориҳо бе ёрдами духтурон шифо меёбанд. Ба суханҳои беасоси ҳар хел шахсиятҳо бовар накунед. Вақти нанг нанг аст, вақти ҷанг ҷанг. Имрӯз ҳолати нанг аст.